Намози бомдод гузаштааст, бубин. Худоё, маро бубахшо. Ҳамаш аз пушти он Санам гуфтани духтар. То субҳ дар хобам буд, аз хобам дур нашуд вай духтар. Ё бисмилло. Субҳ бахайр, ассалам. Ту дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ? Ҳиҷрӣ, вай, ҳиҷрӣ, ман ҳамашро ба ту мефаҳмонам. Э, ту дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ гуфтам? Ман ҳам ҳамашро мефаҳмонам гуфтам. Хайр, фаҳмо набошад. Вай, имшаб ба хонаи ман ҷинҳо даромада буданд. Ман ҳам тарсидам, хобам набурд, назди ту омадам. Аз дина шаб ту дар ин ҷо будӣ? Ин ҷо дар бари ман будӣ яъне? Бале. А, бин, дар байнамон болиш аст. Яъне дар байнамон болиш гузоштам, ки ҷоиз шавад. Санам, ба хонаи ман чӣ хел даромадӣ? Калидеро, ки дар зери қутии гул буд, гирифтам. Э, ту девона шудаӣ? Беақл ҳастӣ, девона ҳастӣ. Ин ҷо чӣ кор мекунӣ? Агар намеомадам, девона мешудам. Охир мегӯям, тарсидам, намефаҳмӣ. Санам, ба берун баро. Зуд ба берун баро. Болиш мондааст. Худоё, маро бубахшо. Тавба кардам, Худоё, маро бубахшо, Худоё. Ист, воҳима накун охир. Ман барои ту субҳона омода кунам, ту каме ором шав, мешавад. Биё якҷоя омода мекунем. Чӣ хел субҳона аст барои Худо, аз хонаам баро. Ордоб мехоҳӣ? Санам. Бо фатир. Аз хонаам баро, баро. Биё ба ҳиҷрӣ гӯем, ки баъди пешин омада ба гӯши кӯдаки шукрона азон гӯяд ва номашро гузорад. Бале, бале, гӯем, ки омада азон гӯяд. Баромада рав, баро. Санам, дигар ин хел кор накун ҳаргиз. Чаро ин хел мегӯӣ, ҳиҷриҷон? Ман чӣ кор кардам охир? Тарсида омада дар барат хоб кардам, ҳамин хел рафтор мекунӣ? Лутфан гапро дароз накун. Ман ин хел намехоҳам, фаҳмидӣ? Хоҳиш мекунам, рав. Ҳиҷрӣ, писарам, ин кори кардаи ту ба як ҷавонмарди мусалмон зебанда нест. Аз ту инро ҳеҷ мунтазир набудам, ҳиҷрӣ. Не, не, холаи Гулсумҷон, дар байни мо нофаҳмии калон вуҷуд дорад. Вазъият мисли дидаатон нест. Дигар чӣ хел аст, духтарам? Ҳама чиз аён аст. Не, не, холаҷонам, дишаб дар хона садоҳои бисёр аҷиб шунидам. Тарсидам. Баъдан омадам, дар бари ҳиҷрӣ хоб кардам, фақат ҳамин. Ту боз шарм накарда нақл мекунад, Гулсум. Инҳо кайҳо боз ин корҳоро мекунанд. Астағфирулло, ин хел нагӯед. Магар ман ин хел кор мекунам? Бегуноҳам ман. Ман ҳам бегуноҳам. Ман нагуфта будам, Гулсум, ин зебосанами туркӣ ҳиҷриро аз роҳ бероҳ мекунад. Ана, худа дидӣ? Кӯдаки шукронаро дигар кас азон гӯяд. Ту бубин, ҳиҷрӣ бо чӣ кор машғул аст. Биё рафтем, дугона. Ҳа, ҳиҷрӣ, тезтар бо ин духтар хонадор шав, ҳалолӣ шавад. Ба ту гуноҳ намезебад, айб аст. Ҳиҷриҷон, аз ростӣ ман бисёр маъзарат мехоҳам. Санам, биро гум шав. Аз ростӣ ин хел шуданашро намехостам. Э, Санам, аз хонаи ман баро, зуд гуфтам. Зуд бошед. Инай, манам, ман. Зуҳро, нашинохтӣ, а? Не, нашинохтам. Аз пасат ҳеҷ кас таъқиб накард? Не, ҷонам, намебинӣ, либоспӯшиямро иваз кардам. Бисёр хуб шудааст. Аз ростӣ ҳатто ман нашинохтам. Зиёд чаро масхара мекунӣ? Чӣ кор бояд мекардам? Мисли ту либосҳои Гандалфро пӯшида меомадам. Чӣ кор кунам? Чӣ кор кунам охир? Суман чӣ хел аст? Баҳор маҳор хуб аст ҳама? Ту баҳор гуфтӣ? Забонақатро канда мегирам, Зиё. Нагуфтам охир, даҳон одат кардааст. Аҳамият надиҳ. Зуҳро, маро гӯш кун. Аз паси он сами гуфтани шағол таъқиб мекунӣ, хуб назорат мебарӣ, фаҳмидӣ? Вақте ки аз хона баромад, ба ман хабар медиҳӣ, ман аз ӯ баёноташро мегирам. Шуд, ҷонам, охир дигар ахлатро ба кор дарор, ба хонаат баргард. Зиё, мо ҳам хонадор мешавем, хушбахт мешавем. Парво накун, ҷонам, мешавад, ҳамааш мешавад, ту парво накун. Оҳе, роҳат шудам. Чизе намонда буд, ки ман ҳам писар буданамро бовар мекардам. Мард шуда рафтем ку. Худамро одам кардам. Ҳоламро бубин. Зебо шудам, ҳа? Аднан бародар, баро каме рафта сайр кунем. Як корро бе ман бикун. Аз ту дилгир шудам. Рав ба куҷое ки мехоҳӣ. Ин садои Мелис нест магар? Мелис омадааст чӣ? Мелис, ту омадӣ? Бародар, чӣ хел Мелис, ҳа? Ту ҳам ба ёди Мелис саратро вайрон кардаӣ. Ман Аднани Ҷасур ҳастам, Аднани Ҷасур. Ту будӣ Аднани Ҷасур? Ман фикр кардам, ки Мелис аз рухсатӣ баргаштааст. Хайр, Аднан бародар, ман дар берун мунтазири ту мешавам. Шуд, шуд, мунтазир шав, меоям, мунтазир шав. Худо лаънат кунад. Садо, садо, санҷиши садо. Ҳоламро бина, кай мегузарад? Уф. Субҳ бахайр, Мелисҷон. Модар, чӣ хел Мелис, чӣ хел Мелис? Ман Аднани Ҷасур ҳастам. Боз ҳаминро пӯшидӣ? Кай ба ин бемаънигӣ хотима медиҳӣ, а? То гузаштани хатар, модар, намефаҳмӣ, маҷбур шудам. Уф, уфа, бахти ту ҳам баста шудааст. Модар, чӣ хел бахт? Вақти хушбахтист, ҷонамро халос карда истодаам ман. Ба поён мефурӯӣ? Ҳеҷ кас нест, рав. Аҳа, хайр, то дидор. Рав, Анданҷон, рав. Субҳаналлоҳ, Оҳ, худоё. Алҳамдулиллоҳ, алҳамдулиллоҳ. Алло, ҷонам, ҳозир баромад Сами. Бо диққат бош. Ту ҳозир мебинӣ, Сами. Шумо парво накунед, ҷаноб. Калтакелас аниқ ба қаср бармегардад, полис ӯро дастгир мекунад. Тамом, ӯро ки дидӣ, дарҳол ба ман хабар деҳ. Шуд, то боз хомӯш карде? Калтакелас то охири умраш аз полис гурехта наметавонад. Дер ё зуд ба дасти полисҳо меафтад. Калтакелас дигар барои мо мушкиле нест. Шахсияти ҷанговарро маълум кардан барои мо аз ҳама муҳимтар аст. Мехоҳам, ки ин муаззинро таъқиб кунӣ. Чаро? Шояд ҷанговар ин одам бошад. Аз ин ҷанговар мешавад? Ту танҳо таъқибаш кун. Ягон вазъияти шубҳанок шавад, ба ман хабар деҳ. Ё худоё, полис роҳро бастааст ку. Чӣ гап бошад дар ин ҷо? Хуш, ҳуҷҷатҳоятон. Бифармоед, ҷаноби полис. Ягон мушкиле аст? Мушкилие ҳаст. Чӣ хеле нағзӣ? Хубам, ту чӣ хел ҳастӣ? Хубам. Сугард, чаро ин корро кардӣ, а? Бигӯ, чаро? Ба худо маҷбур шудам. Маро бо марг таҳдид кард. Ҳозир ман туро кушам, чӣ хел мешавад? Зиёдуллоҷон, накун. Чӣ коре ки хоҳӣ мекунам. Албатта ки мекунӣ. Ба Сухрот занг зада бигӯ, ки бо ӯ вохӯрдан мехоҳӣ. Аммо ин намешавад, чунки ӯ бо ман вохӯрданро қабул намекунад. Чӣ хел намешавад? Ба ӯ занг зада таклифе мекунӣ, ки рад карда натавонад. Чӣ гӯям ӯро? Шахсияти ҷанговарро фаҳмидаӣ ва инро танҳо рӯ ба рӯ ки вохӯрӣ мегӯям, ба ӯ мегӯӣ. Фаҳмидӣ? Ҷанговар гуфтӣ? Ҳа, ҷанговар. Суқрот чӣ хеле ки туро истифода карда маро дастгир кардааст, ман ҳам туро истифода бурда Суқротро дастгир мекунам. Фаҳмидӣ, лаим? Дастам. Хомӯш. Салом алейкум, дӯстони азиз. Агар шумо ва ягон ёру бародари шумо хоҳиши гузаштани границаи Қазоқистонро дошта бошад, пас ба ширкати боирноки мо, ки солҳои дароз кору фаъолият мекунанд, занг занед. Ва агар шумо мушкилие бо ҳуҷҷат доред, онҳо шуморо аз хонаатон омада мегиранд ва ба хости Аллоҳ дар роҳ ягон мушкилие ба шумо дучор намешаванд. Мошинҳо мошинҳои замонавӣ, дорои вайфаи бепул, ва агар шумо аз номи канали Таҷикс Продакшн занг занед, боз ба шумо скидкаи калон мекунанд. Рақамҳо дар рӯи экранатон ва дар таги видео. Аз даргоҳи илоҳӣ ба шумо сафари бехатарро хоҳонам. Оббо, ҳиҷриро бин. Ин хел корро аз ӯ интизор набудам, ба худо. Хайр, ҳалолаш бод. Дуруст, дуруст, бародар, дуруст. Ду дил агар якҷо шавад, олам гулистон мешавад. Эй бародар, ман ин корро ҳеҷ нафаҳмидаме. Ҳиҷрӣ мегуфт хушам наомад, маъқулам нашуд. Ё худоё. Ака, канун чӣ хел маъқулш нашидай? Дар байни ӯ ишқу ошиқӣ ҷӯш мезана, ҷӯш мезана. Ака, ман гуфта будам, ку онҳо кайҳо боз бо ҳам ҳастанд, гаштанд. Инро яксу гузор. Ҳиҷрӣ як зебосанами Туркияро туғрӣ карда гирифт. Рафиқон, шумо медонед, ки чӣ гуфта истодаед? Ин ҳиҷрӣ муаззини ин маҳалла аст, муаззин аст. Ё худоё, ба сарам санг меборад. Намедонам. Ин корро дарҳол бояд ҳал кунем, ҷаноби Канъон. Дар маҳалла гапҳои беҳуда бисёр шуда истодааст. Чӣ хел гапҳо шуда истодааст? Бисёр гапҳо шудааст. Ё худоё, тавба. Салом алейкум. Алейкум салом, хуш омадӣ. Қалби мо ҷои биё. Биёши. Санам, ту чӣ кор кардӣ? Ҳиҷриро дар маҳалла шарманда кардӣ. Кӣ медонад, ҳозир дар бораи ӯ чӣ фикр карда истоданд? Напурс, Зуҳрое, худамро бисёр бад ҳис мекунам. Албатта бад ҳис мекунӣ. Ин кори кардаи ту кор набуд, Санам. Ту ҳар вақте ки тарси худро ба болои ҳиҷрӣ мепартоӣ. Чӣ кор кунам, Зуҳро? Ман танҳо дар бари ӯ худамро ором ҳис мекунам. Бовар дорӣ, дар бораи ҷанговар ҳам ҳаминро гуфтӣ. Боз чанд бори дигар гӯям, Зуҳро, ман ҷанговарро не, ҳиҷриро дӯст медорам. Ҳатто ӯро он қадар дӯст медорам, ки дишаб дар хобам рӯи ҳиҷриро дар либоси ҷанговар дидам. Не, вазъият ин қадар безеб аст, яъне? Чӣ алоқае надошта бошад, хоб аст охир, намедонам. Ҳиҷриро бисёр дӯст медорам, барои ҳамин ӯро дар либоси ҷанговар дидам. Вазъияти бисёр безеб, Санам. Уф, Зуҳрое, чӣ хел аз ҳиҷрӣ бахшиш мепурсам ман? Чӣ хел гӯям? Ин кор танҳо як роҳ дорад. Шуморо ҳам фотиҳа кардан дар кор. Чӣ хел яъне? Ҳамин хел. Яъне ягона роҳи пӯшидани ин гапҳо хонадор шудани шумост. Номатон баромадааст. Гӯш кун, писарам, чӣ шуд, а? Яъне ин кори кардаат ба ту мезебад магар? Ба ҳиҷрӣ фишор наоред. Ҳиҷрӣ, писарам, ягон ҷои шармаш нест. Ҳамаи мо бузургони туем. Агар хонадор шудан хоҳӣ, ҳо бигӯ, кофист. Ана. Ман хонадор шудан намехоҳам, акай Канъон. Чӣ хел хонадор шудан намехоҳӣ? Чаро ба ҳиссияти духтари ҷавон бозӣ кардӣ, а? Шумо мардҳо, мо мардҳо ҳастем ку? Бояд мард бошем. Бале. Ҳиҷрӣ, модоме ки хонадор шудан намехоҳӣ, духтарро ба хонаат набар. Бин, ҳамаи мо омада амри маъруфи туро гӯш мекунем, даҳони туро гӯш мекунем. Ин хел намешавад. Акай Канон, қурбонат шавам, ман бегуноҳам. Бе ин ҳам чизе нашудааст. Шудагӣ шуд, бародар. Он тарафаш кори мо нест, аммо ин хел намешавад. Бале. Ошно, ин мистер ки аст? Баъд касе аз духтамонандай, номаш Аднан будай. Аз гуфтаҳояш ягон чизро фаҳмидӣ? Ҳечро нафаҳмидам. Лекин ба хиёли Аднан чизе бига, ҳамааш ростай ба фикри ман. Дабатонро гиред, гӯсфандаи беақл! Чӣ ботаги бениятон гап зада истодаед, а? Кай Канон, ман ҳамира гуфтанем, ки агар ҳами ҳиҷрӣ зан нагира, агар ҳам туғрӣ кунам, мо мегиремш. Ҳамтане? Хомӯш! Ин хел намешавад. Ҳиҷрӣ хато накардааст. Агар карда бошад ҳам хонадор шуда ислоҳ мешавад. Ҳамин хел не? Ҳа, мардак, мо ҳам одами, ман мардаки мохӣ. Хайр, ҳиҷрӣ бародар, муборак шавад. Тӯй кардем, моро ҳам даъват кун. Худо муборак гардонад, бародар. Нағз бош, зинда бош. Худо ҳофиз. Чӣ шарам? Ба Суқрот занг зан. Баландгӯякро мон. Чӣ шуд? Чаро зуд зуд занг мезанӣ? Ҷаноби Суқрот, бояд дарҳол вохӯрем. Чизе гуфтанӣ бошӣ, дар телефон бигӯ. Бо телефон намешавад, рӯбарӯ вохӯрдан лозим. Дар бораи чӣ гап задан мехоҳӣ? Дар бораи ҷанговар, ҷаноб. Кӣ будани ҷанговарро фаҳмидам. Тамом. Имшаб соати 9 дар атрофи ҷангалзор гуфтани макон мешавам. Фаҳмо, ба он ҷо меоям. Офарин. Ин чист? Рақами махфӣ? Салом, ман як дӯст. Моҳҳост ки Суқрот гуфтани одамро дастгир кардан наметавонед. Имшаб соати 9 дар атрофи ҷангалзор гуфтани макон дастгир кунед. Ту кӣ ҳастӣ? Баъд аз он ки Онал Суқротро аз он макон мегирад, ту ба Онал мегӯӣ, ки картро ман аз қаср гирифта ба Суқрот бурда додам. Фаҳмидӣ? Вагарна аз рости туро пора пора мекунам. Ақаллан ҳаминро мекушодӣ? Гап назан. Шумо ҳиҷриро надидед? Дидем, хонум Санам, дар қаҳвахонаи мост. Нагуфта намонад, муборак шавад, хонум Санам. Абба, ман ҳам хонадор шудан мехоҳам. Дар куҷо ҳастӣ, хонум Мелис? Дар куҷо ҳастӣ? Уф! Бародар, ту Мелисро фаромӯш кун. Ӯ ҳаргиз бо ту хонадор намешавад. Чаро ин хел гуфтӣ, бародар? Ба якдигар мувофиқ нестед, бародар. Чӣ шудааст ба андоми ман? Гӯш кун, пеш аз ҳама Мелис ҷангро дӯст намедорад, аз мардҳои нозук хушаш меояд. Ман ҳам бисёр нозукам. Аз барои худо, Камол бародар, маро нахандод. Кай вақте ки ҷанг сар шавад, давида рафта зада мекушӣ ҳамаро. Мелис рӯбарӯ суҳбат карданро дӯст медорад, роҳи ҳаллро дӯст медорад, шиддату зӯриро намеписандад, аз шиддат нафрат дорад. Набошад дар чашми хонум Мелис изи обрӯи худамро бад гузоштаам? Албатта, яъне боз обрӯи хуб гузоштанӣ буди чӣ? Аммо ман инро ислоҳ мекунам. Ҷавонмарди нозук мешавам. Бале, бале, ба хотири хонум Мелис ин корро мекунам. Камоле ки ман мешиносам, аз ин хислаташ даст намекашад. Биё барои ту ягон духтари дигар мекобем. Туро ин хел қабул мекардагӣ мехоста, ки духтар бисёр аст. Ҳаргиз намешавад, Аднан бародар. Ман танҳо хонум Мелисро мехоҳам ва барои хонум Мелис марди бисёр нозук табиат мешавам. Ҳа, мешавӣ, мешавӣ. Ҳа. Бобои Қодир туро мепурсад, Камоли Сиёҳ. Мушкиле эҷод накун. Камол бародар, аз барои Худо инҳоро як лату кӯб кун. Ба хотири хонум Мелис марди нозук табиат мешавам. Чиҳо мегӯӣ, Камол бародар? Ҳозир вақти нозук шудан ҳаст магар? Моро назди бобои Қодир мебаранд. Гӯсфанд барин равем, кани ин аблаҳоро бизан. Намешавад, гуфтам ку, Аднан бародар. Ман акнун одами боодоб ҳастам. Хуб, бачаҳо, бо бобои Қодир чун ду одами боодоб суҳбат мекунем. Гузар, ба мошин шин. Ту чӣ кор карда истодаӣ, беақли девона? Шумо ҳам бо мо меоед. Ман бобои Қодирро намешиносам. Шумо рафта худатон суҳбат кунед. Гапро дароз накун, ба мошин шин. Хуб шудааст. Муаззинро аз роҳ баровардааст. Ба Худо, ба сарамон санг меборад. Ин шармандагиро танҳо хонадоршавӣ мепӯшонад. Акай Канон, бо иҷозати шумо ба масҷид меравам. Шуд, шербачаи ман. Ту парвои тӯйро накун. Ман барои ту 40 рӯзу 40 шаб тӯю тамошо барпо мекунам. Хайр, рӯзатон ба хайр. Рӯз ба хайр. Ҷаноби Канон, дарҳол бояд никоҳи мусалмонӣ бандем. Мунтазири тӯй мешавем. Ин одамро намебинӣ, сару пояш зан мехоҳад. Ман ҳам имрӯз бонуро таклифи хонадорӣ мекунам. Чиҳо мегӯед? Ба хайр бошад. Ду тӯйро бо ҳиҷрӣ як ҷоя мегузаронем, он нишобара. Дуруст аст. Ба хайр шавад. Ҳиҷрӣ? Ҳиҷрӣ, ман туро мекофтам. Ҳиҷрӣ, медонам, ки нисбати ман ғазаболуд ҳастӣ, вале қавл медиҳам, ки ҳамаашро бартараф мекунам. Бовар кун. Медонӣ чӣ кор мекунем? Ҳозир ба ягон макони зебо рафта нишаста бо ҳам суҳбат мекунем. Ту ки ҳастӣ, ҳа? Хушрӯ? Ман Аднани Ҷасурам. Ин ки аст? Писари тағои хонум Мелис. Мелис дар куҷост? Дӯстдоштаатро дар куҷо пинҳон кардӣ? Ҷаноби Қодир, ин хеле рафтору суҳбат ва таҳдид кардан бисёр хато аст. Мушкилие ки дар байнамон ҳаст, бо нозукӣ суҳбат карда ҳал кунем. Нозук гуфтӣ? Ба ту чӣ шуд, Камоли Сиёҳ? Ғайрата рафтидааст? Якбора нозук шудӣ? Ин гапҳои зебоятро ба дӯстдоштаат мегӯӣ. Беҳуда вақтамро нагир, шербача. Ту ба саволам ҷавоб деҳ, дӯстдоштаат дар куҷост? Хонум Мелисро дӯстдоштаи ман гуфтед, дар хиҷолатам мондед. Вале дар бораи хонум Мелис ҳеҷ чиз намегӯям. Ин масъала байни ҳар дуямон ҳаст, ҷаноби Қодир. Хонум Мелисро илова накунем, бисёр шод мешавам. Не, ба ин чӣ шудааст? Аз назокати зиёд дар пешам шикаста меафтад. Пурсиданаш айб набошад, бобои Қодир, яъне Қодир бобо, шумо бо духтари аммаи ман чӣ мушкилӣ доред? Дӯстдоштааш Камоли Сиёҳ моро фиреб дод. Хайр, ин хел бошад, бо ин ҳал кунед. Яъне Камоли Сиёҳ Мелисро дӯст дошта бошад, айби духтар чӣ? Духтари аммаам дӯсташ намедорад. Рав аз инҷо, дӯст намедоштааст. Ту киро фиреб медиҳӣ? Ҳардуяшон бо ҳам девонавор ошиқ ҳастанд. Барои якдигар мемуранд, мемуранд. Дуруст, ман мемирам. Мешунавӣ? Ба Худо, бобои Қодир, то ҷое ки ман медонам, Мелис инро дӯст намедорад. Ту инро аз куҷо медонӣ? Дили духтаро кушода дидӣ магар? Дӯст намедорам, охир дӯст намедорам. Маҷбур накунед. Яъне ман, вай, ман, ман. Ман ин онро намефаҳмам, Камоли Сиёҳ. Барои бо ту мусовӣ шуданам танҳо туро куштанам кофӣ нест. Дӯстдоштаатро дар пеши чашмонат мекушам. Ба як тори мӯи сари хонум Мелис зарар расонӣ, Ту ва тамоми сулолаатро мекушам, лаънатӣ. Ба ту чӣ шуд, Камоли Сиёҳ? Нозукият дарҳол тамом шуд, а? А? Ака, макони Суқротро наёфтем. Меёфтедам, ҳайрон намешудам. Ман кори кардаи шуморо дар гӯратон мезанам. Дафшо! Бобои Қодир, ман ба ту таклифе мекунам, ки рад карда наметавонӣ. Ё Худоё! Ба фикрам, Суқротро ҷустуҷӯ дорӣ. Бале? Ман ӯро барои ту меёбам. Ӯро ман наёфтам, ту чӣ хел меёбӣ? Он тарафашро ба ман гузор. Вақте ки ман Суқротро меёбам, хонум Мелисро фаромӯш мекунам. Хуб, майлаш, Суқротро ёб, ҳисобро мебандам. Ё Худоё, бобои Қодир тамом шуду боз Суқрот сар шуд. Ман аз пушти ин одам боз ба кадом бало гирифтор мешуда бошам? Гап ҳамин. Хайр, то боздид. Биё, меравем, Суқротро меёбем. Ҳиҷрӣ, ба фикрам, барои нест кардани овоза бояд фотиҳа кунем. Бадном шудем, охир назди ҳама шарманда шудем. Ман ҳам шарманда шудам, Ҳиҷрӣ. Ман ҳам ба ҳамин хотир мегӯям, моро ҳатман фотиҳа карданамон лозим. Чӣ хел яъне? Ин корро ба охир расонида пурра намекунем. Кадом корро? Маро ҳамин тавр раҳо мекунӣ, яъне? Барои одамҳо чӣ хел нигоҳ мекунам? Магар ҳеҷ дар фикри ту нестам ман? Ман чӣ кор кардам ки? Мушкил ҳам ҳамин аст. Вазифае ки бар дӯшат ҳаст, намекунӣ. Бояд чӣ кор мекардам ки? Уф, Ҳиҷрӣ, уф. Шуд. Кореро ки бояд ту кунӣ, ман мекунам. Ҳиҷрӣ, бо амри Худо ва бо қавли пайғамбар туро барои худам мехоҳам. Чӣ? Бахшиш, каме яку якбора шуд. Яке кафида гуфтам, қабул накардана чизи муқаррарист. Ҳиҷриҷон, бо ман хонадор мешавӣ? Маҷбур нестӣ, ки дарҳол ҷавоб диҳӣ. Мунтазир мешавам ман. Аҷабо, Ҳиҷрӣ фаҳмид, ки ту бо ӯ бозӣ мекунӣ? Бозӣ гуфт? Не, аз куҷо мефаҳмад? Ӯ як бачаи сода аст, намефаҳмад. Чӣ шуд? Чаро ин хел нигоҳ мекунӣ? Ин боз бо ман бозӣ мекунад. Бисёр ҷиддиям ман. Бо ту бозӣ намекунам. Ин ҳақиқат буда метавонад. Барои ту омодаам, ки аз ҳама чиз даст бикашам. Кофист, ки ҳамеша дар бари ту бошамам. Аз ростӣ маро дӯст медорад. Хонадор мешавем, Иҷрӣ? Хонадор шавем, ҳам кӯдакдор шавем. Ту ҳам нисбати ман ҳиссиёт дорӣ, медонам. Як оилаи хушбахт мешавем. Ё Худоё, ин ҳақиқат дорад. Маҷбур нестӣ, ки дарҳол қарор барорӣ. Охир ин қарори муҳими ҳаётист. Агар дигар хел гӯям, фикр кардан лозим нест, яъне? Ту маро дӯст медорӣ, ман туро дӯст медорам. Дигар чиро фикр мекунӣ, хайр не? Агар фикри падарамро кунӣ, Аз ӯ хавотир мабош. Гурехта меравем аз ин ҷо. Ба ҷое меравем, ки падарам моро намеёбад. Бо ту дар ҳама ҷо зиндагӣ мекунам. Кофист, ки ту ба ман бале гӯӣ. Ман ба ҳама чиз розиям. Ҳиҷрӣ, бо ту дар ҳама ҷо ҳастам ман. Ягон чиз бигӯ охир. Чаро хомӯш ҳастӣ? Яку якбора хостгорӣ кардӣ? Ман ҳайрон шудам. Ман камтар фикр карданам лозим. Шуд, ҷонам, фикр кун. Аммо бисёре бад фикр накун. Ин одам бо ҷанговар чӣ алоқа дорад? Суқрот сафсата мегӯяд. Ҷаноби Канъон? Хонум бону, хуш омадӣ. Бону, бо ман хонадор мешавӣ? Агар ҳо гӯӣ, хушбахттарин одам мешавам. О, бигӯ, бигӯ. Не бугӯ, не бугӯ, не бугӯ, не. Бале, бале, бале. Бисёр хушбахтам. Бусе чи? Лаънати канони девона, ман намегузорам, ки тӯи шумо шавад. Бонуро агар ба ту гузорам, ман Канъон сони феълама оварсоди Канон. О, худоё, куҷост ин девона? Чаро ба ин ҷо даъватам кард? О, инҳо чӣ ҳастанд? Ё худоё, дар куҷо ҳаст ин девона? Девона, ҷаноби Азмӣ. Ин ҷоям, шоҳдухтар, ин ҷоям, хонум Тулин, якҳоям, дурдонам. Ту чун нури офтоб диламро равшан кардӣ. Ту соҳиби ягонаи дилам ҳастӣ. Ту диламро ягона соҳиб ҳастӣ. Нури чашмонам, рагҳои хунгарди дилам ҳастӣ. Яктоям, фариштаам, шоҳдухтар. Забони ин девона пур аз суханҳои ширин будааст. Аз куҷо омӯхта бошад ин хел зебо гап заданро? Аз ишқатон девонавор мегардам. Чашмонатон мисли баҳр аст. Ғарқ шудам. Вақте ки шуморо бинам, дар дилам мавсимҳо иваз мешаванд. Эй шоҳдухтаре, ки ҳар бор бинам, аз нав ошиқат мешавам. Ҳамсари ман мешавӣ? Бале, бале, бале. Ман хушбахтам. Ҷаноби Азмӣ. Ташаккури зиёд. Ман хушбахтам, ман хушбахтам, боварам намеояд. Нодуруст нафаҳм, Аднан бародар. Хонум Тулин бисёр зани нозуктабиат аст, аммо намегузорам, ки бо падарам хонадор шаванд. Гӯё ман мегузошта бошам, ки модарам бо падари девонаи ту хонадор шавад. Чаро ин хел мегӯед, Камол бародар? Бигзор онҳо хушбахт шаванд, хонадор шуда зиндагиашонро бунёд кунанд. Намешавад, Аднан бародарам. Агар онҳо хонадор шаванд, ман бо Мелис хонадор шуда наметавонам. Ё худоё, ин ҳоло ҳам аз паси Мелис аст. Камол бародар, ту бо Мелис хонадор шуда наметавонӣ. Инро чанд бор ба ту гуфтам. Масъаларо фаҳмондам охир. Ҳоло мебинӣ, Аднан бародар, ишқамро ба хонум Мелис исбот мекунам. Ӯ ҳам маро дӯст медорад. Вой дод, вай Суқрот буд ки буд. Биё рафта он ҳарифро пайдо кунем. Рафтем. Рафтем. И бод ҳавои тозаро бия кевнар. Левент, агар Суқротро дастгир кунам, Калтакеласро ҳам дастгир мекунам. Агар Калтакеласро дастгир кунам, пас Ҷанговарро ҳам дастгир мекунам. Суқрот, Калтакелас, Ҷанговар? Э, сардорам, шумо ҳоло ҳам бемантиқона гап зада истодаед. Як тоашро ки дастгир кардаед, фикр мекунед ки ҳамашро дастгир мекунед. Писарам, аввалаш Суқрот ҳамин ҷост. Як тоашро дастгир кунам, дигараш мисли саги гумшуда худаш меояд. Аз гапҳои шумо аловат мебарам. Шумо ба як тир се паррандаро заданиед, ҳа? Зури зури. Лекин ин паррандаҳо дар ҳар дарахт нишастагианд. Чӣ хел мекунӣ? Ту девона ҳастӣ, ҳа? Фақат гап мезанӣ. Як бор кор кун. Ё худоё. Чӣ кор кунем? Мангал нест ки сихкабобот бипазам. Зиё, чӣ шуд? Кане нақлу кун, бисёр ташвиш шудам. Чизе нест ки ташвиш шавӣ, ҷонам. Имшаб халос мешавам, ҳамаш ҳамин. Иншоаллоҳ, ҷонам, маро хавотир накун. Хабар деҳ, майлаш? Майлаш, майлаш. Гӯш кун. Дар наздикии ҷое ки бо Суқрот во мехӯред, маро мефарорӣ, фаҳмидӣ? Агар хато кунӣ, худат медонӣ ки чӣ гап мешавад. Шу чизе ки хоҳӣ онро мекунам. Худоё, ба фикрам ин духтар аз ростӣ маро дӯст медорад. Ин хел бошад, ман бо хонум Санам хонадор мешавам, яъне. Иншоллоҳ. Ҳиҷрӣ, қароратро баровардӣ? Ай, ту зарфҳоро шуста истодаӣ. Ман мемурдам охир. Дастони туро аз оби гарм ба оби хунук намеандозам. Ҳамаи зарфҳоро ман мешӯям, ширинам. Хайр, акнун ту ҳам ба ягон хулоса биё, ҳамин хел не? Бисмиллоҳ. Хушрӯчаи ман, қароратро баровардӣ? Акнун зудтар қароратро барору, то ки якҷоя харид кунем. Рӯз ба хайр, апай Гулсум. Ҳиҷрӣ, рӯзи тӯйро маълум кардед? Чӣ хел рӯзи тӯй, апай Гулсум? Аҳа, зудтар бош, ҳиҷрӣ. Кори хайрро аҷала кардан лозим. Ҳиҷрӣ, қарор баровардӣ? Гуфтам ку каме бояд фикр кунам. Бисёр напурс ки ба худо рад мекунам. Фикр карда чӣ кор мекунӣ, ҳиҷриҷон? Танҳо як бор бале мегӯӣ, ҳамин қадар мушкил аст магар? Бобои Қодир, як чизи бисёр бад шуд. Чӣ шуд? Ба духтарам ягон чиз шудааст? Духтаратон тамоми шаб дар хонаи муаззин будааст. Тамоми маҳалла ин гапро мегӯяд. Чӣ мегӯӣ ту, ҳа? Чӣ мегӯӣ? Лаънати муаззин, обрӯямро дутанга кардӣ. Мекушам туро. Пештаро, Аҳмад. Э, Камол бародар, мо чаро ба ин ҷо омадем? Инҷо як рафиқам ҳаст. Ӯ дар куҷо будани Суқротро хуб медонад. Бахшиш, бе духтар намедароем. Бародар, як рафиқро дида мебароем. Мон ин гапҳои пусидаатро. Биношно, ҳозир ман бо ту боодобона суҳбат дорам, вагарна метавонам сару калаатро шикаста ба дарун дароям. Шаб ба хайр, духтарҳо. Вай, мо бояд ба дарун дароем. Ба мо ёрӣ намедиҳед? Албатта, ёрӣ медиҳем. О, Аднан бародар, тез ҳаракат будаи ту. Тавба, астағфируллоҳ, корҳои ба сарамон омадагиро бин. When it comes to the rules, we don't apply these. We don't do IDs, but we on the wave like the high seas. We live by the code, and we only came for the gold. Аднан бародар, вай одам ба дигар шаҳр рафтааст. Хайр, чӣ кор мекунем? Акнун Суқротро боз аз дигар рафиқҳо мепурсем. Шуд, ман ба дастшӯӣ меравам. Cannons and guns, bandanas and rum. This is the life for me. Tortuga. Ифлоси бешарм, аз ман дур шав! Бахшишет, хатогӣ шуд. Камол, маро ба чӣ ҳол гирифтор кардӣ? Ё худоё, чӣ кор мекунам акнун? Ой, не, наметавонам, наметавонам. Худо лаънат кунад. Чӣ кор мекунам? Касе набинад. Хайр, биё мехезем акнун, а? Каме дигар шинем, Аднан бародар. Нафаҳмидам, ки чаро ту инҷо нишастан мехоҳӣ. Уф, инаш аз ҳад зиёд шуд. Ба хайр аст, Аднан бародар? Не, Камол бародар, баъзеҳо чашмонашон аз нигоҳ кардан кур шудааст. Чӣ шуда истодааст? Ман нисбати ин рашк бурда истодам. Не, аз куҷо? Ман ҳозир онҳоро. Чӣ шуд, Аднан бародар? Каме ором шав. Чизе нест, Камол бародар. Он ду шайтонча аст ку, 2 соат аст, ки туро нигоҳ доранд, ба худо. Ту роҳат бош, Аднан бародар. Ман бо инҳо коре надорам. Чашми ман ғайр аз хонум Мелис дигар касеро намебинад. Салом, зебояк, барои мо нӯшокӣ намегирӣ? Ман мисли шумо ин хел феъли бад тамоман надорам. Агар бисёр нӯшидан хоҳед, ба шумо шир пешниҳод мекунам. Маълум, ки варзишгар ҳастӣ. Туро аввалин бор инҷо мебинем. Хориҷӣ ҳастӣ? Бисёр ҷавони хуб ҳастӣ, аз ту хушам омад. Чӣ хел мушакҳои сахт, мувофиқи завқи ман ҳастӣ. Кофист, э? Шумо чӣ хел духтар ҳастед? Даф шуда равед. Ту чӣ? Ба ту чӣ? Аз ту хушамон наомад, рашк мебарӣ? Кофист, охир бас аст. Ту чӣ кор мекунӣ? Даф шавед, Чӣ кор даф карда шавед, истодаӣ? даф шавед, гуфтам. Инҷо чӣ гап аст? Ин одам ба тарафи мо зурӣ дорад. Ҳани биё, рафтем. Камол бародар, ягон кор намекунӣ? Рафиқон, ин масъаларо бо муомила ҳам ҳал мекунем. Ту гап задан гир, мои бародарро мебарем. Камол, коре кун, инҳо маро мезананд. Аммо хонум Мелисро аз мардҳои ҷангара хуш намеояд. Баъдан шунавад, безеб мешавад. Раҳо кун Мелисатро. Намешавад. Баъд хонум Мелис маро дӯст намедорад. Ба ӯ бачаҳои боодоб писанд аст. Ман ҳам боодоб мешавам. Боодоб гуфта бошем, ба ин дараҷа ҳам не, охир. Камол бародар, мард кори лозимиро дар ҷои лозиме мекунад. Чаро намефаҳмӣ? Ин хел бигӯ, Аднан бародар. Раҳо кун рафиқамро. Раҳо накунам, чӣ мешавад? Аднан бародар, рафтем. Полисҳо меоянд, рафтем. Ба куҷо меравӣ, Ҳиҷриҷон? Масҷид меравам, санам. А, ба масҷид меравӣ? Хеле вақт буд, ки амри маъруфҳоятро нашунида будам. Биё, якҷоя ба масҷид меравем. Баъди амри маъруф кардан қароратро ҳам мебарорӣ. Ҳами хеле, Ҳиҷриҷон? Рафтем. Ай, ин Сами нест магар? Ё ин ки Сами одами Суқрот аст? Не, охир чӣ алоқа дорад? Хайр, инҷо Сами ахмақ чӣ кор дорад? Ҳозир мефаҳмем. Ана акнун корат тамом шуд, Суқрот. Суқрот? Лаънати Суқрот, худат бо пои худат омадӣ. Ин акай Унал куҷо шуда? Ҷаноби Суқрот, кӣ будани ҷанговарро ки шунидед, ба гӯшҳоятон бовар намекунед, а? Ай, падарлаънат, ту Суқрот набудаӣ ку? Суқрот куҷо шуд? Суқрот ба ту салом фиристод. Худоҷон! Исто! Маро пародан! Кушед ӯро! Аз ҷад наҷум! Кени, хез, хез, хез! Хез гуфтам! Сардорам, ин Суқрот нест охир. Даҳанта гиз накун. Чӣ хел нест, а? Чӣ хел нест? Гимша нахан. Э, Суқроти бешараф, ёрдамчиашро фиристодааст. Лаънати Суқрот, дар куҷо ҳастӣ? Ту инҷо чӣ кор дорӣ? Акай Унал, Калтакелас маро мисли тӯъма истифода бурд. Калтакелас? Инҷо Калтакелас чӣ алоқа дорад? Ӯ барои ба дом афтондани Суқрот маро истифода бурд. Худо туро лаънат кунад. Дар куҷост Калтакелас? Калтакелас дар куҷост? Ака, дар он тараф буд. Қасам мехӯрам, он ҷо буд. Агар тезтар давед, дастгираш мекунед. Ба виҷдонам қасам, он ҷо буд. О, Калтакелас, о, Калтакелас! Лаънати Сами, боз маро фурӯхта? Ба ту нишон медиҳам. Оф, акнун чӣ кор кунем, а? Аз ҳама хубаш то рафтани Унал ба болои ягон дарахт бароям. Зудтар бош, ошно. Худоё, аҳволамонро бина, ба чӣ афтодем. Дарахти тарро дар оғӯш гирифтем. Оҳ, Унал, оҳ, Унал. Бисёр хуб шуд. Асои Худо садо надорад. Ба чуқурӣ меафт. Хомӯш. دمت را گیر. ای خدا، بیعقلی اون را بین. به این نگاه کن، به دام افتاده است. آدمی ابله. یاری ده، با چخوری افتادم. ببین این بیشرف این کار را از من میبینم. یا خدایا، تو چه خیلی آدمی بیعقل هستی. چه خیلی تو کمی سر شدی نمیفهمم. یاری ده. این مردک در چخوری چی میکوی؟ ای چی خیلی چی کار دارم بیعقلی چهارچشمه. بیشرفی کلتکلت برای من دام آماده کرده است. دیدی آخر مرا نجات ده. تمام، شما را نجات میدم. لوین پری. ای بیعقل، تو چرا به اینجا فرامدی؟ هم مردک گفتم طاقت نترسی پیش شما آمدم. یگان پرابلم نیست. تمام. دیوانه بیعقل، چی میزنی؟ اکنون از اینجا چه خیلی میبرایم؟ سردارم پروا نکنید، من حاضر صدای حیوانهای وحشی رو میکنم. شکارچی‌ها میآیند. یاری ده. یاری گفته داد نزنه. یاری ده. هر دوی آنها از راستی بیعقل هستند. بیعقل، تو چی کار کردی ساده ای؟ اکنون لوند. سمی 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 پسرم، ما را از اینجا نجات بده. در قفای ماشین و است بند است، آن را گرفتم به ما بیار. تمام اکا، حاضر میارم. زود باش. دیدی سمی آوازی مرا شنیده آمد. دمت را گیر، دمت را گیر. دمم گرفته نمیشود. انا به تو هنر، انا همین خیلی به چقوری میافتی. سردارم اول من میبرم. علی حتما حتما. مثل کلتکیلاس به بالایت سنگ ببارد. پیش درآید، میرویم. رفتیم. باز من گناهگار شدم. خوب شد. آه سقراط، به دستم افتی. گوش میکنم. زیو چی شد؟ دستگیر کردن سقراط رو؟ چی میشد عزیزم؟ نه دستگیر کردن نتوانستم. قریب بود که خودم دستگیر شوم. چی خیلی؟ چی شد؟ حاضر فهمانده نمیتوانم. وقت ندارم. در بالای یک درخت هستم. به خدا. شو جانم، با دقت باش، دستگیرت نکنن. میلش؟ نه نه جانم، تو پروا نکن. میلش. دلت را کشاد گیر، سرت را مان خواب رفت، دستگیر نمیشم. خیر؟ بعد زنگ میزنم. خاموش کرد. زهرا تو یک وقتی زنگ میزنی که اوف. آنها رفته باشند. نظر گذران. Ба номи Худованди бахшанда ва меҳрубон. Бародарони азиз, ҳазрати Паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам пеш аз оне ки ба паёмбарӣ мабъус шавад, ҳаёти намунавӣ дошт. Ҳазрати Паёмбарамон аз синни 13-солагӣ ба тиҷорат шурӯъ кард. Ҳазрати Паёмбарамонро дар ин тиҷорат бо дурустӣ ва ростқавлияш мешинохтанд ва лақаби Амин, яъне одами ростқавлро доданд. Ҳама ӯро бо ростқавлӣ, дурустӣ ва ҳамчун инсони поксириш буданаш мешинохтанд. Паёмбарамон ба синни 25-солагӣ расид ва тиҷорат карданро давом медод. Медонед, бародарон, аз ҳама сармояи зиёд дар он замон ҳазрати Хатиҷа доштааст. Ҳазрати Хатиҷа он қадар сарватманд буд, ки аз Макка нисфи корвоне ки барои тиҷорат ба Шом мебаромад, танҳо молҳои модарамонро мебурданд. Ҳазрати Хатиҷа модарамон бар зами сарватманд буданаш саховатманд будааст, то дараҷае ки ӯро дар байни халқ модари ятимон ном мебурданд. Ҳазрати Паёмбарамон дар Макка бо одоб ва аминияш диққати ҳазрати Хатиҷа модарамонро ба худ ҷалб карда буд. Дар ин асно роҳбарии корвоне ки бояд ба роҳ мебаромад, ба Паёмбарамон пешниҳод кард. Паёмбарамон таклифи модарамон Хатиҷаро қабул карда ва корвони ӯро ба хубӣ идора мекард. Баъд аз ин ҳазрати Хатиҷа модарамон роҳбарии дигар корвонҳои тиҷоратии навбатиро ба Паёмбарамон боварӣ мекард. Дар ин муддат ахлоқи Паёмбар ба ӯ таъсир кард. Аслан ҳазрати Хатиҷа муҳри нубуввати Паёмбарро дида ба ӯ ошиқ шуда буд. Ҳазрати Хатиҷа ба ахлоқи зебо ва рафтори намунавии Паёмбарамон ошиқ шуда ва бо ӯ хонадор шудан хост. Ҳазрати Хатиҷа ба Паёмбар пайғом фиристод, ки бо ӯ хонадор шудан мехоҳад. Ҷаноби Паёмбарро низ аз рафтори хуб ва ахлоқи намунавӣ, иффат ва покдомании ҳазрати Хатиҷа хушаш омад ва ин пешниҳодро қабул кард. Ҳазрати Хатиҷа аз шодӣ ба ҳаво мепарид. Баъд аз ин ҳазрати Паёмбар бо ҳазрати Хатиҷа рӯбарӯ вомехӯранд. Ҷаноби Паёмбар аз шарм ба замин нигоҳ мекард. Ҳазрати Хатиҷа бошад хушҳол ва ҳаяҷонзада буд. Ҳазрати Хатиҷа ба Паёмбарамон гуфт: эй Муҳаммад, дар байни инсонҳо дурусттарин, ростқавл ва аз ҳама хушахлоқ ту ҳастӣ. Барои ҳамин бо ту хонадор мешавам. Баъд аз ин ҳазрати Паёмбар ин вазъиятро ба амакҳояш гуфт. Ҳазрати Паёмбар ҳамроҳи амакҳояш Абутолиб, Аббос ва Ҳамза ба хостгории ҳазрати Хатиҷа мераванд. Дарҳол омодагӣ ба никоҳ мебинанд. Ҷаноби Паёмбар ва ҳазрати Хатиҷа хонадор мешаванд. Бо ин иззат, фазилат ва саодату хушбахти зиндагиро оғоз карданд. Ин хонадоршавӣ 25 сол идома кард. Ҳазрати Хатиҷа дар синни 65-солагӣ ин дунёро падруд гуфт. Зиндагии пуршараф бо иззат ва бо ифтихорро пушти сар кард. Ҳазрати Хатиҷа модарамон аввалин зане буд, ки мусалмон шуд. Баъд аз ба Худо ва Паёмбараш имон овардан, ҳамеша модарамон дар назди Расули Худо буд ва дар ин роҳи пурмашаққат бо қудрату сарвате ки дошт кӯмак мекард. Дар ин вақтҳои шиканҷадор ва чиланишиниҳои тобовар аз тарафи мунофиқони Макка ҳамроҳи ҳазрати Алӣ алайҳиссалом дар канори ҷаноби Пайғамбар буданд онҳо ва ҳамроҳи ӯ дар муқобили куфр ва ширку дашномҳои қабеҳ тоқат мекарданд. Дигар хусусияти хоси ҳазрати Хатиҷа ин буд, ки давомдиҳандаи насли мубораки Паёмбари Худо буд. Ҳазрати Хатиҷа модарамон ҳазрати Фотимаро ба дунё меорад ва насли мубораки Паёмбарамон аз ӯ идома меёбад. Бале, муҳтарам ҷамоат, ҳазрати Хатиҷа модарамон дар тӯли ҳаёташ бо иффат, бо ҳаё, бо тақво, бо ибодат, фидокорӣ ва пайравӣ аз гуфтаҳои Паёмбар ва дар роҳи Худо ба ӯ ёрӣ додан ва фарзандҳои муборак тарбия карданаш барои мо намунаи бузурге аст. Худои мутаол ба мо ва фарзандонамон мисли ҳазрати Хатиҷа имони комил насиб кунад, иншоаллоҳ. Худо моро дар ҷаннат ҳамсояи ин бандаҳои муборак гардонад, иншоаллоҳ. Хуш Хушхабар ба ҳама дӯстдорони видеороликҳои ҷолиби Ютуб. Имрӯз баҳри болидахотир гардондани шумо яке аз беҳтарин каналҳои Ютубро бо номи Топ Таҷикс пешниҳод мекунам, ки чунин каналро шумо низ дар Ютуби тоҷик интизор будед. Дар он канал шумо метавонед маълумоти пурра оиди ҳама актёрҳои хостаатонро дастрас намоед ва инчунин шумо метавонед дар он канал беҳтарин видеороликҳои ҷолиби дунёро пайдо намоед. Барои гузариш ба канали Топ Таҷикс аз ссилкаи дар таги видео буда низ истифода баред. О, ҳамхизмат, ба хайр аст? Ҳар ҷо бошад, барои гӯш кардани амри маъруф омадӣ, аммо дер мондӣ. Ҳафтаи оянда иншоалло меоӣ. Гӯш кун, ту бисёр одами хушшонс ҳастӣ, ки ҳиҷрӣ бар ин домод пайдо кардӣ. Ин гапҳоро яксон бун. Кадом домод? Инҷо барои ҷазояш омадам. Э, биёмон ҷазо мазоятро, э ҳамдигарро дӯст медоранд. О, бигзор хушбахт шаванда. Я худо, эй худо, ин ақлашро хӯрда, сар зада. Ҳей. Лаҳзае пас мемурӣ, ҷаноби муаззин. Даро кушо. Янгаҷон, муборак шавад. Умедворам, хушбахт мешавед. Хушбахтам нашавем, сарватманд шуданамон аниқ аст. Раҳмат, ҷонам. Ой, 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 чӣ гап аст инҷо? Хонум Тулинро таклифи хонадорӣ кардам, ӯ ҳам қабул кард. Чӣ? Кани дасти модари ширинатро бибӯс. Зудтар бош. Зудтар. Оҳ, Сами, агар ҳоло ҳамин ҷо бошӣ, ҷонатро мегирам. Аммо аввал духтарамро бинам, баъдан. Не, бародар, ман ҳаргиз намегузорам, ки инҳо хонадор шаванд. Гӯш кун, Камол бародар, ман ҳам намехоҳам, ки инҳо хонадор шаванд. Як дақиқа. Агар хонадор шаванд, ман бо Мелис хонадор шуда наметавонам, гуфта намехоҳам. Ту чаро намехоҳӣ, бародар? Ман ту намехоҳӣ гуфта намехоҳам, яъне дар фикри ту ҳастам. Ин хел бошад, тамом. Мард ҳастӣ. Мо аз инҳо дур шудан мехоҳем, вале наздиктар шуда истодан. Ё худоё, девона мешавам. Падари девонааш бо модарам хонадор шудан мехоҳад. Ман як ҳавогирӣ равам. Апай Зуҳро, лухтакамро дар хона фаромӯш кардам. Ман ҳозир рафта лухтакчаатро меорам. Мӯйҳоят ҳамин хел истад, майлаш? Баҳор, Суман, хонум Баҳор, хуб ҳастед? Хубам, хубам. Суман нест? Вай, Суман дар қаср аст. Чӣ шуд ба чашматон? Чизе шудааст? Бале, фикр мекунам, ба чашмам чизе даромадааст, дард дорад. Агар хоҳед, шинед, ман бубинам. Инаш. Ҳиҷрӣ, ҳоло ҳам қарор набаровардӣ? Охир як бор бале мегӯӣ, чаро ин қадар нуз мекунӣ? Фикр дорам, санам. Модарамро бояд пурсам. Ту ин қадар бо ман бозӣ кардӣ. Камтар фикр кунам, ҳамин хел не? Уф, Ҳиҷрия, онҳоро фаромӯш кун акнун. Онҳо дар гузашта монд. Рӯзҳои дар пеш бударо фикр кунем. Боварам кун. Ё ин ки ту ҳоло ҳам ба ман боварӣ надорӣ, Ҳиҷрӣ? Ман ба ту нагуфта будам, ки аз духтарам дур шав, абла? Агар ту бо ман шӯхӣ мекунӣ? Чизе нест. Ҳоло ҳам дард дорад. Ҳеҷ чизе нест охир. Инаш? Бале, бале. Ай. Чизе нест, худоя. Зиё? Ту рафта мошинро омода кун, ман меоям. Инҷо чизе нест. Фикр кардам, ки ҷанговарро ёфтам, аммо фиреб хӯрдам. Ин шаб охирон шаби ту аз ҷаноби муаззин. Не, падар, боз ягон девонагӣ накунӣ. Як сӯист мегӯям. Не, падар. Санам, як сӯист. Ман ин одамро мекушам. Агар ба ӯ зарар расад, худамро мекушам. Як сӯист мегӯям, як сӯ. Дӯст медораму хонадор мешавам, ту монеъ намешавӣ. Ту духтари ман ҳастӣ. Бо касе ки бо қувват нест хонадор намешавӣ. Инро ҳаргиз иҷозат намедиҳам, фаҳмидӣ? Санам дар пасам нест. Бо хости Худо касе монеъ намешавад. Агар Худо нахоҳад, барги дарахт намеҷунбад. Насиҳатро мону калимаатро арза кун. Ҷаноби муаззин, духтаратонро дӯст медорам ва бо ӯ хонадор мешавам ва шумо ба ин монеъ намешавед. Туро ёфтам, ҷанговар.